ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом TJ. айни замон дар гардиши фабрикаи ноҳияи Рудакӣ қарор дорем. аз ин тараф ро ба сӯи мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе ва дар ин ҷо бошад Ленинград ва ро ба сӯи чойхона худи ноҳияи Рудакӣ. хонаи фурӯшии имрӯз замон дӯстони азиз дар маъна ҳамин минтақа ҷойгир аст. дар маъна ҳамин бино кришаи сафед бисёри бад гап мезанем рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи бинои истиқоматӣ аз 8 ошона иборат аст. хонаи фурӯшимон дар якум ошонааш ҷойгир мебошад. подъездаш дар таги мана ҳамин тиреза дари подъезд мебошад. ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ якхонага мебошад бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 8 ошона иборат аст. цокони этаж нест дӯстони азиз, якум ошона мебошад. хона пад абой тайёр аст дӯстони азиз. шкатур, шпаклёвка ҳамаш кардагӣ, потолокҳои ҳам кардагӣ ва падаконикҳои ҳам ҳамашон кардагӣ дӯстони азиз. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳама шурӯъ мекунем. ин ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона, ҳоҷатхонаву ҳаммом. ҳамаи розеткаҳо, переключателҳо ҳамашон часпондагӣ дӯстони азиз. бино техпаспорт дорад дӯстони гиромӣ. ҳуҷҷатҳош 100% мебошад. дар гардиши фабрикаи ноҳияи Рудакӣ ҷойгир аст. дар наздикиаш мактаб, масҷид, коллеҷи тиббӣ, бозорча, мағозаҳо ва дигар чизҳои даркорӣ вуҷуд доранд. бо транспорт ҳам мушкилӣ нест дӯстони азиз. ин ошхона мебошад. хонаи хуб аст дӯстони азиз, хонаи компактнӣ. шочикамаш часпондагӣ ва дар ин ҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом. нархи хона бошад дӯстони азиз 175 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед шкатур, шпаклёвка, потолок, подоконникҳо ҳамашон кардагӣ дӯстони азиз. хона пад абой тайёр аст. ламинат мечаспонед, абой мекунед, тамом дӯстони гиромӣ. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ки мо муроҷиат кунед. ва боз хотиррасо мекунем ки ғишти пухта қади чиндагиам. марҳамат.